ҳамдиёрон азиз, салому алайкум. 24 майи соли 2025 мебошад. қарор дорем дар ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин, дар яке аз даштҳое ки даштҳои беобро, даштҳои сӯзонро яке аз бародарони мо бо тавсияҳои мо ва бародарои мо ба як боғи биҳишти осо мубаддал кардан, об овардан, инҷа ниҳолҳо шинондан. ниҳоли мана ин дар пеши мо сиёҳолу аст ки хушк мешавад. ҳозир гелос мебинем, баъд аз ман нок гирифтан, нокам меган баста соли пешаш нарафтем ва имрӯз мо ҳозир нишон метаҳем ки чиқадр дар болои манаи тахминан 10 гектар сиёҳолу шинондан ва ин олове ки мебинед расо 2 сола ва 3 солагаш қадам монд ва ин олов аллакай пешаш бастагӣ аст. мана бинед, мана ин сиёҳолу аст, стенли меган. ин хушк мешавад, дар бозор қиматаш баланд аст. инро хушк бисёртар мехаранд, бачаҳои исфара хушкашро гирифта мебаранд, бозор бурда Россия мефурӯшанд. мана Данғара ҳам як боғбонҳои пуртаҷриба пайдо карда истодааст. бинед ки боғ ба дараҷаи олӣ, боғи интенсивӣ, боғи ҳозиразамон бо тамоми таҷҳизотҳояш. мана ин оби қатрагӣ, мана бинед, мана ин оби қатрагӣ мондагӣ дар ин ҷо. хулоси гап ки ҳамаи бо истифода аз ҳамаи таҷҳизотҳо, таҷҳизоти оби қатрагӣ истодааст. аз роҳи дур обро гирифта, маблағ сарф карда оварда, ҳамин чӯлзаминҳоро ба сарсабзу боғ карда, ҷое ки фоидаовар карда истодаанд. ҳарчанде ки соҳиби боғ ба ин 1 сол, 2 сол, 5 сол фоида намебиёрад, лекин ҳисси ватандӯстиаш боло мегираду ҳамин маблағашро оварда дар ҳамин заминҳои сӯзон сарф карда боғҳо обод мекунад. ва ман ҳамсӯҳбат шудам, гуфтам ки аз ҳамин шумо фоида намебинед ку? гуфт ки ба набираеву абераи ман мемонад ку, баъди сари мо ободӣ мемонад ку, пулро ҷамъ карда чӣ кор мекунем? дар ҳақиқат рост мегӯянд. мана бинед ки баъд аз сарашон мемонад, баъд аз худо умракашонро дароз кунад, ба набираеву абераҳои мо мемонад. мо бояд ки ватанро обод кунем. европа барои чӣ пеш рафтааст? барое ки падару бобои вайҳо кор кардан, обод кардан, ба фарзандошон монд, маоши бисёр мегиранд, давлати обод доранд. мо ҳам анакун ҳамин хел шуда бояд ки ҳарчи тезтар обод шавем, бой шавем, як мамлакате шавем ки дар дунё ҳама ҳайрон шавад аз пухтагию доногии мо. ана ҳамдиёрон азиз, дидед ниҳоли олӯи стенли ба касе дар кор аст, албатта мо ташкил мекунем, мебиёрем. мана бинед болои қариб 10 гектар ниҳоли стенли аст. ҳамдиёрон азиз, ба соҳиби ин боғ мо саломатӣ хоҳонем, бурдбориҳо хоҳонем ва ҳозир боз бисёр ниҳолҳо ҳаст, нишон метиҳам ба шумо. дар паноҳи худо бошед, чизи гуфтании хубе дошта бошед, нависед, сухани ганда нанависед.